салому алайкум ва раҳматуллоҳ бародари азиз, хуш омадед ба канали мо. дар набори имрӯзам бародаро 4 та 5 буқои фурӯшиян ки харобу фарбе чанд намудаи бародаро аз 10,000 сомонӣ 11,000 12,000 сомонӣ амтарин нархҳоам бародаро буқои боқидагӣ ана буқои ёшана хай дар шумо чӣ хели маъқули чӣ хели дар кор боша ҳамин рақамҳо дар рӯи экран буда да занг занед муроҷиат кинед дора ҳамин бародар ё буқо қарор дорад дар ноҳияи Вахш сешами бозори Вахш дар наздикии ҳамун сешами бозори Вахшам бародаро. Хай ина видеоро то охир тамошо кинед, буқора хитон полни бинед. аз шумо ҳам хоҳиш я дона лайка биҷақи видеои моро падилица кинед. касоне ки мақсад биқа харе марҳамат ина рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед аз номи канали мо салом расонед. бародари намияй буқои фарбе фурӯшӣ якта дута сета чорта дар ҷояш дам ҳаста яке агар маъқул боша.